ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. тамошобинони азиз, ҳозир королевский бархат арзон шидай хостум шумода як навор карда нишон дидим. 550 сомонаш ҳастай, 600 сомонаш ҳастай. ина марҳамат кадом намудеш ки дар кор шава гап занед, ине ки мо шумода нишон медиҳем. и хушрӯби 600 сомонашай. агар ки оя шумо гӯед ки 550 сома мехарем, пас ҳастай ва ям доставка дорем. ҳам хеле рангош, фақат сифаташ фарқ мекунад. хулос нигоҳ кунед, ина ин талхабарг тамом шуда буд, омада бисёр рангои хушрӯ омадаги ҳастанд. ана ин ранг хушрӯвая чӣ цветаи фиолетови аҷоибак фиолетови беранг, бадана сирхи лолагия кабуд. ино тоз зоҳошанд, хушрӯи 600 сомонашан. ина бардовӣ ва ина сабзи закиям омада бисёр пурсида буданд духтарако. марҳамат омадаи сабзи закия метавонед дархост кунед. ана и цвет хушрӯай коричневия иям омадай. мана функция ранги и цвет ози модаяй. подписчикони азиз ва ҳамаи он нафароне ки айни замон моро тамошо карда истодаед, ҳозир мехоҳам камакак дар бораи кор дар компанияи Фаберлик ба шумо маълумот диҳам. дар компанияи Фаберлик ҳозир бисёре аз занҳои тоҷики мо кор ва фаъолият карда истодаанд ва хеле зиёди онҳо соҳиби маоши хуб шидагӣ ҳастанд. инчунин чӣ хеле дар наворҳои дигар блогерҳо мебинед, соҳиби хонаву мошин гаштагӣ ҳастанд, соҳиби маблағҳои беҳтарин гаштагӣ ҳастанд, званияҳои баландтарин да баромадагӣ ҳастанд. шумо низ метавонед ки корра оғоз кунед дар ин компания ва намин рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, дар намин рақамҳо нависед, вотсап доранд. гурӯҳи занҳои беҳтаринанд, занҳое ки мисли апаву хоҳар ҳастанд, кора ба шумо мефаҳмонанд. регистратсияву обученияшон беплай. пурра кора мефаҳмонанд. агар хоҳед кор мекунед ва шумо низ метавонед ки соҳиби маош гардед. шумо низ метавонед ки яке аз званияҳои баланди компанияи Фаберлика соҳиб гардед. нависед, бо мефаҳмонандтона. воқеъ салом. ичия чирнилия темно-синий марҳамат. ина ин рангам пирсон шида будам баъзе духтарако. омадагӣ ҳастам ин ранго. ана ин ранг омадагиай бисёр ранги хушрӯ. ана ин фиолетови кола ва ана ин фисташни. дӯстони азиз, ана ино хушрӯвои фасонои 600 сомонашай. ҳозир ман шумода бо 700 сомона нишон медиҳам. дар ин байн фақат сетая 700 сомона. 4 рангаш 700 сомона яй. ман шумода нишон медиҳам, ино бо ғавси бадан. ана марҳамат, ана ин 4та 700 сомона. ино бо тамоман дига хелан. ҳамдед ина марҳамат беҳад рангои хушрӯ. хоҳед 700 сомона, хоҳед 600 сомона ва инчунин хоҳед 550 сомона ҳастай. бисёр сифатҳои хубанд, вале ба фикри ман ами 600 сомонаш ай ҳама сифати нағза. инора 630 сомонӣ мо навор карда нишон дода будем. ҳозир бошад 600 сомон шудагиай. марҳамат каседа ки дар кор бошад, нависед, доставщик мебара, шумо бинед, пулша бад тиед. хулас саломат бошед, хайр.